салом алейкум ҳамватанони азиз. Ин видео дар бораи тарбияи кӯдак мебошад, ки мо падару модар бояд ба кӯдак ин гуна бояд ки суханҳоро гӯем. Якумаш ки гӯем ки ман туро ба хотири худованд дӯст медорам, ки худованд туро ба ман неъмат додааст. Ту неъмати худованд ҳастӣ ва ту дар назди ман амонат ҳастӣ. Якумаш барои неъмате ки худованд ба мо додааст бояд ки шукрона кунем, гӯем ки фарзандро мо туро дӯст медорам ба хотири худованд. Дуюмаш ки мо гӯем ки ту амонат ҳастӣ, ман туро хоҳам ки ягон зараре ба ту расонам. Чӣ гуна бояд гӯем ки кӯдак ҳис кунад ки мо ба ӯ зараровар нестем. Барои кӯдакҳо ҳар гуна мешаванд. Ҳама гуна мешаванд. Панҷа баробар нестам хасам. Бояд ки гӯем ки ман ба ту бовар дорам. Доим ба кӯдак ин гапро бояд гӯем. Мактаб меравад, бовар дорам ки ту ягон кори номаъқул намекунӣ. Ту дар дарсҳо нағз мешинӣ. Бовар дорам ки дарсҳоро нағз мехонӣ. Ба ман хабари хуш меорӣ. Бовар дорам ки ту бо ягон одами нохалаф дӯст намешавӣ, дугуна намешавӣ. Бовар дорам ки ту бо ҳар хел инсонҳо гап намезанӣ, ба ҳар роҳи гуфтан ту намеравӣ. Боварӣ аз падару модар ин барои кӯдак як чӣ хел гӯям, рӯҳи кӯдака бақувват мекунад, даруни кӯдака бақувват мекунад. Вақте ки мегӯем ки ту ҳамон кӯдаки ту бовар надорам, ту гапҳои дурӯғ мегӯӣ, ҳеҷ гоҳ кӯдака бояд нагӯем ки ту дурӯғ мегӯӣ. Гӯя ки ҳа гапи ту рост. Агар дурӯғ бошад ку духтарҷон, бачаҷон, бигӯ ки дурӯғ аст. Лекин вақте ки кӯдака мо мегӯем ки ту рост мегӯӣ ку, кӯдак ростгӯ мешавад. Модар ҳамаки мегуфт ки ҳамин инсонам бигӯ ки ту девонаӣ, рафта девона мешавад. Инсонам бигӯ ки ту доноӣ, доно мешавад. Ҳамин халқи ҳамин Россияро бинед, кӯдакҳошон чӣ мекунанд. Мо ҳамин чизҳои хубиро бояд айно гирем. Чӣ кӯдакҳошон мегӯяд, ту ҳама кӯдаки доноӣ, ту ҳама кӯдаки хушрӯй, чизҳои вайшона дар ҷое ки мувофиқа бояд мо гирем. Мисоли мувофиқи мо ҳамин аст ки ҳамин гапи аз ҳамин халқи ҳамин рӯз ки мо бояд гӯем ки ба ту бовар дорам, ки ту ҳамин хел кӯдаки хуб ҳастӣ ва падару модар эҳтиром мекунӣ ва аз гапи падару модар ту берун намебароӣ. Хоб, инчунин ба кӯдак бояд мо гӯем ки ман доимо бо ту ҳастам, бо ту мебошам. Чӣ мушкиле ки нашавад, ман доим барои ту ҳастам. Бо мадади худованд мо аз ин мушкилӣ мебароем. Лекин дар ҳар як сухан бояд ки мо номи худовандро гирем, ки кӯдак шунида, дида онро дар майнаи сари худ ҷо мекунад. Хоб, ин кӯдакон мо бо ҳам хоб, мо агар ки дар кишвари ғайри мусалмон бошем, ҳозир дар бораи ғайри мусалмон бо як видеои дига ҷудо бора мекунам, ки бо кӯдак чӣ қадр канад. Лекин дар кадом кишваре ки набошем, ин суханҳоро бояд гӯем, ки ту неъмати худованд барои ман ҳастӣ ва ман туро ба хотири худованд дӯст медорам ва ман туро амонати худованд ҳастӣ. Мо ҳеҷ гоҳ намехоҳам ки ба ту осебе аз мо расад. Мо ба ту бовар дорем. Ба кӯдак бояд гӯяд, ту инчунин аз бовари падару модар набаро ва дар назди худованд гуноҳеро содир накун. Аз худованд битарс дар ҷое ки бошӣ. Инро ба кӯдак доим бояд гӯем. Барои ҳидоят Қуръон омадаги ки ба ёд бирасонед, ба ёд расонии шумо ба инсонҳо манфиат мерасонад. Ва бояд инчунин гӯем ки дар ҷое ки бошӣ аз худованд битарсу ва падару модарро сарашро дар назди одамҳо дар он ҷое ки ҳастем паст накун. Обрӯи дини ислом ва обрӯи падару мадарро нарезон. Барое ки об ки дар замин ки рехт, ӯро бардошта намешавад. Инро модари раҳмати мо ба мо гуфтагӣ буд ки ин об ки дар замин ки рехт бардошташ мешавад. Албатта ки бардошташ намешавад. Об рӯ ҳама хел аст. Вақте ки рехт, тамом дига паҳн меша. бале, падару модар баъд беобрӯ, худо айрӯз накунад ки фарзандонмон худованд ҳидоят кунад ҳамаи моро. Лекин ин корро бояд ки мо падару модар кунем. Ба диққататон ташаккур. Лайк, подписаться ва поделиться фаромӯш накунед.